Я салому пайғом ай мулки ғарибӣ ба тамоми мардуми ғариб ва яке аз биродарои ҳамватани мо Абдураҳимҷон Набиев ва и тавлакчиш бобои Тупаланг. Сарбаландӣ насиби рӯзитон бигардад. Абдураҳим бобои Мерган шогирда Тупаланг бугӯ, агар Тупаланг бошӣ, мо шер. Шерро ҳам тоқим мемонанд, спортивка пӯшида метавонанд. Так что либосҳо таълиш ки либосҳои нав рӯй мекунам та. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногунам меёбем, ки ссылкаш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистратсия кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Субҳи ҳаматон бахайр, азизони дилу ҷони ман, меҳрубонои ман. Хака бо қиссаи субҳидан мега, ҳар кор вақти саҳар зеб дорад. Дар мактаб, дар донишгоҳ экзамен рафтестай, муаллим мепурса талабара: қане, Носиров, айҷод бихе, ту дар бораи Абу Абдулло Рӯдакӣ медонӣ ягон чӣ? Гуфтай: хай, медонам. Қисса кадай, қисса кадай, шогирд гуфтай: ҳозир бе, муаллим, ҳозир ман як саволи дигар дорам. Носиров, қане, ту маро бугӯ, дар бораи героин чӣ медонӣ? Ҳама хаста я уйле кида: муаллимҷон, муаллимҷон, героин зур, ина хама гири мазри даста то бегар роҳат бикунӣ. Саломат бошед, ай роҳҳои бад баргардед.